Салом дӯстони азиз, имрӯз детски либосо гуфтен. Ина ман омадам корвонда аптовида. Ина кожинкое ки детски бачагӣ 160 сомон. Дӯстони азиз, ҷабинен чӣ хел спортивкои хушрӯам доранд. Ё ҳама верхни одежда. Ина байни хали безрукавка доранд. Безрукавко чандия? 130 сомон бо арзон мешавад. Баъд анаи детскиёи духтаракира тамошо бинен. И кожинкачои хушрӯча 180 сомон бо арзон мешавад. И кожинкора бинен беҳад хушрӯай. На ай пеш. И розовий, и сиёҳшай. Бо ин хали розови светлиш аста. Размеруша доре, на? Размеруша доре. Ина я сершам бинен чӣ хушрӯай. Чанд намуда сире нишаста. Ози ами кожинкачо мода шудагиай. Духтаракои канали мама мехоҳам ки кадоме ки дар ҳами сол 2023 кор накард, 2024 ина шуд. Кори осон барои шумо ман пешкаш мекунам. Ина кор кунед. Кадоме ки бекора дар хона нишастагиай, чӣ хел вақти хутона гузаронданда анами корқати вақт гузаронем, беҳуда дар телефон нашинем, вақта беҳуда ҳайф накунем духтаро. Кори беҳад назай, коре ки дар хона режим надора, маълумоти олӣ ягон забон шумода муҳим неста. Дар кадом давлати бошен шумо метонед ин кора карда. Духтаракои канали ман ҳамаи шуморо ба ин кор даъват мекунам. Кор дар ширкати кореягия. Тамоми чизҳо дар каталогаш ҳаста. Каталогаш алиш намеша, ина ман мегум. Ида ами ширката шумода танҳо 6 мода як бор харид мекунен. Ҳар моҳ маошаш аз 100,000 рубл зиёдай. $1000 мешавад духтаро як моҳа маошаш. Беҳад маоши баланд дора. Харидорӣ мекунен 200 сомон мешавад. Иҷада бисёр пул вложений намекунен духтаро. Беҳад кори зуре. Чизе ки харид мекунен ҳамаи чизош анамихе качественияй, чизои беҳтарини дар кория, доруай, гиёҳияй, шифобахшай, ҳар як маззои нағз дора. Кремо барои маршинка дора, барои мӯи сар резондан шампуно дора духтаро. Барои харобшавӣ дору дора духтаро. Ҳамаи чиз дора. Номеро дар рӯи экрана муроҷиат кунен. Группаи беҳтарина наставники бо беҳтарина ки барои шумо кӯмак мерасона барои пешравии кортон. Духтаро ҳатман бетараф набошен, кор кунен, соҳиби ҳамаи чӣ мешавен. Номерошон дар рӯи экран дар модум регистратсия кунен, баъд кора пеш мебаред. ҳар яктаи шуморо ман худам регистратсия мекунам. инами чанд сад одамам бошум, ҳамин рӯзо 10-та, 12-та, 20-та регистратсия шид. ҳамаша ман худам мекунам. ҳамаша айтҳои дасти худам мегзарам. Так што ба дили пур, бе ташвиш, бе ягон шубҳа занг занед, марҳамат биёед хати мо ҳамкорӣ кунед. ҳамаи шуморо ман худам регистратсия мекунам. ҳар яктаи шумо ку занг мезанед, ман ҳаматонро медонам, ҳаматон хати шинос мешавам, ҳаматон хати ҳамсӯҳбат мешавам. духтарако бе ташвиш, марҳамат биёед намҷада хати мо дар группаи мо кор кунед. то ҳамин ойликоша нагирифтам, бовар накардам. Ойликои атомира гирифтам. Барои анамиқа дилим пур, ҳаматона ба кор даъват мекунам. Дар магазино 300 сомонай, ҷа 180 бо арзон мешавад. Ина намудоам астай. Нахоҳиш кардем ки детски либосо нама барои шумо навор кардам. Номерошонам мемонам дар рӯи экран, нависен, муроҷиат кунед. Хучонда доставкаам гӯен мекунанд то дохили шаҳр Тоҷикистонда фақат. ин хали свитро ҳастай, свитрои мягки хушрӯ 160 сомон. качестваш и хушрӯай пад намегира, бо арзон мешавад. бори гуанжоай духтаро, ҳамашам ё бори гуанжоай. ина и тараф ҳози ҳамаша нишон метиҳам. боло да бинен чӣ хел расветкош бисёрай, чанд намудай. инаи курткоҳо ҳастай. курткоҳотонам иҷада 160 сомона, 150 сомона майдатараш бо арзон меша духтаро. баъд инаи беосино 130 сомон. ина бинед чхебаи борош гуанжоа ё Узбекистон, Бишкек нестай, качестваш дар дараҷаи олияй. яхел ҳами бори гуанжо ай Турсияра хушрӯтарай. беҳад хушрӯай. ина бине расветкоша. ина беостинакои хушрӯ безрукавкоҳо 130 сомонӣ. чанд расветка аста ин курткош хушрӯ будай. инаи серша бинем бачагӣ чӣ хушрӯай.
размерам дорам. Хай муроҷиат кунен бо ина боломиёша бинед сафед чӣ хушрӯяк баллоновишам аста типа клёнка буряй хали чирк меша ба салфетка меша ки качестваша баъд ини хе детскиёи майдатарш астай инаи джинс чандай 260 сомон джинс утеплёнияй дырнаш мех дора гармак ина дахтаро дырнашам метова дастам зайни тайки нишонтиём ини хе жемпир астай ина даруншам бинем мехаш чӣ хушрӯяй барои шумо шуда бо кушодам майдошам ҳамин нархем ина майдоҳош 180 денем джинси болора дидесте анаи курткачаҳои майда чанда сиё инаи курткачаҳо 150 бо арзон мешава ҳамаи чизошон бо арзон меша духтаро ина хали аста и чандай и 260 сомон и двойкае и двойкае духтаро инаи свет салатвишам будай ина ду расветка дора ина иша бинед чӣ хушрӯяй спортивка ёам двойка ана чандаю 250 сомон спортивкаошо баъд ине хали намудо жемпир астай школни тёмнасини ами духтари мадора и чанда 180 сомон ҳичи намешавам хе мягкияй фирмаш назайни фирмаи саша байн иҷа бачагона иҷа бачагонаш духтаронашам астай бачагонашам астай бинед ина тамошобинони азиз ина хоҳиш кардем бо ма гуфтам биё як бор барои тамошобинон бикунам детский либосо гуфтед чизои качествениам кардистам ҳастай ҷоида ки чизои узбекистони качественира ман намекунам ина джинсак бо кабучам буда уҷа розвитагаш мехаш дуцветай баъдам мех шапкашам сафедай иш ваиш ини хали розвия бинед чихе модни хушрӯ расветка бисёрай духтаро ина кабучам бинед инаи жемпирои сабукаки мактабда пӯшидан бачаҳо инаи духтаро детскиш инаи сабукакаи мактабравак школьникода и чандайпа 150 сомон духтаракиш бачагиёшам 150 150 скидка шудай духтаро анаи свитрои сафедаш школьниан юра инаи калонаш 100 сомон мешавад духтаро бинед хушрӯякай садик равидам гудакода фасонак 100 сомон скидка шудай баъд ира мешӯен ҳичи намеша ё аму оригиналия духтаро гуанжоа школьния ина ёш ина бо сафедчам дора барои школни барои ягон садик расветкаш бисёрай бинед горошкай просто турай инаи бой хали будай ё 100 сомони ана ай майдош 80 майдош 80 инаиш полни жемпирияй 130 бо арзон мешудай тамошобинон ай номи канали ма биёем бо скидкатон мекунам инаи жемпирчара бинед и чанде 200 сомон и худаш тоқай качестваш маълумай духтаро ира бинед чӣ хушрӯяй мягкай 3-4 расветка дора 200 сомон ҳай бо арзон мекунена касе биёя неҷада бои хале дора бо духтаро медонед чӣ дора ини хали мехдор шӯбачой оригиналая оригинални будай димсорто нестай 300 сомон бо арзон мешада бо арзон мешава байн иҷада плашовка вай плаш доран плашо 210 сомон 220-210 кадагиян я арзон кардиян бинед ча хушрӯя чанд расветка дора расветкош ё ҳамаш гуанжоая ё гуанжоа мешӯенам дар борониам ҳичи намеша инаи курткаҳо 300 сомонае бо арзон мешавад духтаро
плашот 220-210 сомон мешавад. Инаи ҷинсо 150 сомон най бо арзон мешавад. Качестваш хушрӯай. Инаи начос дорай. Брукои бачагӣ. Вилвет ҳам астай, ҷинс ҳам астай. Инаиш вилветай. Ҷинс. Ё чандиян? Ё 180. 180 сомонӣ бо арзон мешудай. Ина номерашон дар рӯи экран муроҷиат кунед. Анеха двойкаи юбкагӣ, бофтагияй. Мягкий хушрӯ духтаро 260 сомонай бо арзон мешавад. Ё патна мезананд, баъд не садик да гудак да хушрада хнаки ягонҷо мерава мераприятида беҳад хушрӯ. Инаи двойкаиша. Ина двойкаи брюк шқати духтаро. Ирам ҳамин нарха 260 сомон бо арзон мешаванд. Ё просто духтаро качественаи хали моли чи нестай ки пад бизана ба кирой гирифтан качественӣ мегирем. Ҳамаш гуанжоай борошо. Инаи куртка астай духтаро 260 сомонай бо ишам арзон мешавад. Курткаи бачагона, писарона. Качестваша бинед чӣ хушрӯай. Об намегзараша, боронидам пуша. Ҳам ғавсаки хушрӯай. Ай мехаш маълумай, мехаша бинед чӣ мягкия. Ма чизи хушрӯра фақат барои шумо нишон медиҳам. Духтаро иҷа дабои неха кардигано скидка шудаga 180 сомон. Ғавсаки хушрӯай. Анамҷа номери 63 магазинай. Ай тарафи Тилобозор 13 дарвоза 63 магазин духтаро. 8 қатор мешавад. Ина қатори 8 рӯ ба рӯ. Ина хе мебиён и тараф инаҳа. Ами кардигану мондаги рақами 63 магазиншон. Баъд иҷа скидка шудаga. Ина 100 сомонӣ. Ина хали безрукавко 100 сомон шудаga. Духтаро ина бе остино 100 сомон, 200 сомонӣ. Инами хел чизо. Инаҳа бине капшон дора ғавсакай. Ё 200 сомонай. Ина сиёҳшам астай, сершам астай. Ина духтаро ё 200 сомониян скидка шудагиай ҳозир. Ғавсай, утеплёнияй, зимни вариант. Брукам дора, ай брук шқати будай бинен. Чӣ выгоднияй. Вани хел хоҳен маҳкам мекунем кнопкоша. Не. Не хали безрукавкош. Безрукавкошон 100 сомон. Духтаро инаи тигра ки дидестен, инами 300 сомонай бо скидка мешавад. Анаи деманги 680 сом. Анаишам айни намуд. Анаирам 300 сомон. Ё качествашон хушрӯай. Остинакошон хали як ваҷавай. Ха остини надоранд. Духтаро инаи хали вилветай 200 сомонай вилвет ина. Дарозай и вилвет. Баъд ини хали тройка ҳаста. Иҷа чанд намуд расветка дора духтаро вилвет сери, ини хали фиолетови сиреневи мезана. Баъд ини хали тройка 200 сомон. Тройкаша бине. Брюк дора, футболкаи дароз дора, туника бори. Хай иш бе остинакай. Ба курткошна 150 сомон. Кардиян арзон кардай. Ё ки качественӣ ҳастай чизошон, як чиза мехарем, чанд қа мебарад.